ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро, бовар кунед, агар чанд боро видео кардем, чанд бародаро рафтем баровардем. Ина имрӯз бо якта дига ина додар чанд солаи? 23 солаи додара фиреб мекунанд. Я духтака дар интернет шинос мешаванд. меояд чеченсу доғистони куружитш мекунанд, 35,000 грузит мекунанд. бите миллион бор дар ҳамин масъала мо видео кардем, чанд боро фаҳмондем. ӯ як рӯзи дига як акакати ҳаққурачаб шудем, мо ҷанг шудем. мада зан задай через номерӯи бачаҳо ёфтиянд, барам бачаи мара ҷияни мара бубурор мегӯм ака ман кор дорум наметавонам рафта. шумо блогеро хитона реклама мекунед, хитона таъриф мекунед, ина кор монғалтид. охи кор чӣ? ман москва омадам ки ҷияни тира уҷа бурорум. не охи хай як вақт рафта метавонам, як вақт наметавонам. бояд ҳама вақт якдигар фаҳмӣ боша. мисол ман таъриф намекунам, ина хай алҳамдулиллоҳ инҷа чандум тоҷика ина омадем. амирӯз ман дар балашка будам, як ҷиян занг мезанам, менависам, мега як бародар ма қапидиян, ака битони биё. гуфт ина хай омадем. мисол ман ҷои таърифш нест, хит таърифи дигару дигар. омадам чеченсу доғистон кружитш кардиян, 35,000 грузит кардесиян. 35,000 не, баъд 3,000 гуфтан, 3,000 хатия бубития, ягон сум гуфтам наметиян. исодам 20 минут спорит кардем, итоги ягон чай дастшон наёмад. 6 дина мошинда ина ози рафтестем. ака ҳамун вақт соат омадае ки мисол якдигара фаҳмонед. мисол падаро, амако, бачаҳотона, ҷиянотона, ҷуроотона, мисол пацана ёш бошед, насиҳат кунем, фаҳмонед. хай медонам хай ёшигӣ мекунем, мисол духтабозию дигару дигар. охи она шаво барад ами як мушкил духтарои тоҷик намонед. баъд дуюм мушкил ами худаш зинову ами духтарбозӣ як кори бебаракатае. ама амиҷа сумкоркунӣ омадае. манам ай сарам гузарондам. но серамно хай модар нагуфта буданам у пеш. мисол инам хел гапу чи ну эҳтиёт кунед, ҳар ҷо ҳар чиз бовар карда ина гигант гап зан. бечора саб сарх шида истода рост изо бикаш тормоз. короче духта худаш менависа, ида мега биё кафе да бишинем. кафе да мешинад, и сразу мефаҳмад чӣ хеле мешаба. хай чут мекуна гуфти гапо мехеза ки чеченс мега ки бес тиҷа 35,000 қарздори шода бояд маҳкам кунӣ. бо гуфтиян айзалата корона айзалата корона вайги гуфта қарз гир гуфта мега сум надорум гуфта биги қарз биги. бо медонанд системара. хай ман бекор будем, хесем омадем. инакда мешава ки хай дастмон намераса, омада наметонем. баъд бояд не хеле хафагариву ҳаққурачапу дигару дигар нашава. мардами худмон инам хелеан дар ҳақиқатан ҳеҷ ҷаёдум намебирояд. амрӯз хеле мо акакат ҷанг шудем, разбор шудем, ҳаққурачап шудем дар ҳамин масъала. мефаҳмонӣ намефаҳманд. илтимос максимална ба воситаи ватсап, вайбер, имо чӣ хеле метавонем ба дигарон ҳамин масъаларо расонем, ё ки хитон сухан кати накунен ҳамин корора. баъд дуюм дараҷа ки интерес натон боша. ҳамҷа як хеле бародаро менависанд, меган ака ба худо дар ҳамин мавзӯъ ту видео кардаги бидай ман намедонистам. ака дар масъалаи права ту видео доштаи, ака дар масъалаи таксӣ, дар масъалаи доставка, шаурмаву дигару дигар. бародаро ман ӯ шахсияте нестам ки хайп лавид кунам ё ки дигару дигар. ман хайп ки мехостам давно мерафтам приколу пранку дигар чизо съёмка мекардам. бовар кунед хай як чунин чиз зиндагимон рӯи блогам пеш мебарем, мисол кор мекунем. но ман уверенам мегӯям ки ҳар як видеое ки ман дорам дар ютуб ҳамаш фоидаш ба мардум мераса. подписатсия кунен, тамошо кунен, пропускат накунен. мисол дигаро рафт курсе кунен, дигар бародаро да интересни мешава, як пешравитон мешава, як кори дига мешава. охи ҳамин пешравӣ мо бо дастгирии шумо мешава. мисол ҷои вайш нест. инами чӣ хеле ки меган ҳамин ҳавлитон да як гилайку на гила ҳар саҳар об мете ки вечнам буш куфада чӣ хеле ҳамин хушуб еста. дуруст ҳамин обти каналам як дастгирие. моро ҳам мебинем, подписатсия мекунем, просмотр меша, тамошо мекунем, поделиться мекунем, комментария мекунем, дастгирӣ мекунем, як сухани хуб менависем. барои мо як мотиватсия. ва худо ман инакда мешава як чойхона медорам, ягон вақт сума намегирам. як футсити рафтам, як занаки тоҷик давид кучоқ кард, худо ай пешони мача кард, фрукти дод, там продукта дод, дигару дигар ҳурмат мекунанд. ман кайф мекунам на самом деле. да ҳазор раҳмат ки ҳамхел ҳурмат мекунед. просто ҳаракат кунед, максимально бо поделиться кунед, дигар одамо бохабар боша. мо ҳам ҳаракат мекунем, айпош бо дигар видеора мисол расонем, вай кунем. масъалаи инаи хел чизо ман сразу ба қайд мегирам. по-любому комментария меша, гап мекунанд. инҷа смела мегум чанд бори чанд тоҷика ки ман ёрдам кардам, мисол чандтаошона ки бировардам, зарплатаошона гирифта додагим бародаро, чӣ коро кардагим, ягон бор ягон сум ягон тиша нагирифтам.
ва чӣ коре кардам аз барои Аллоҳ кардам. Хай ягон вақт сум додагиан чун аз барои Аллоҳ бароварда додагиан сухан кардагиан ки бародар Абдувафо чанд сум додем чӣ хел шава. Ман гуфтагим бародар ну ягон сум доди надоди дар панои Аллоҳ бошӣ. Ман аз барои Аллоҳ кардам. Ман ба ёдам аст бародаре ки 200,000 чанд қайёрдан додам 10,000 дод я бародари дигар мисол 700,000 100,000 дод. Ну инакда шидагия ну я хилоша ман тамоман гирифтагӣ нестам чӣ хеле ки 50% мегиранд дига коро мешава. Просто бовар кунед камтар эмоция. Амирӯз я видео дигарам карда будам. Намедонам ин видео ё ки пешаӣ мебироя ё ки бадаӣ мебироя. Уже хитон мефаҳмем ба камтар эмоция даштем да мардум гап мекунанд вай мекунанд ки шумо ин хел шумо у хел. Бовар кунед бародаро ин ягон ҷои вайш нест. Алҳамдулилло то имрӯз чӣ контенти кардем чизе мекунем ҳамаш аз барои Аллоҳ. Ина бошанд ҳамо бародаро нависен ки кадомта ман вай кардам корта буд кардам сумта гирифтам кадомта. Фақат дуо кунед тамом. Боқӣ дар панои Аллоҳ бошен. Аллоҳ нигоҳбонтон. Чӣ мегӯй додар? 100% гаподар кард. Ҳа? 100% гаподар кард. 100%? Яда духтари дигар ай намерем пешум.